салом алейкум бардаро, мошини ҳобатӣ BMW F10 солаш боша 2010 Европа. Авио мотор 3 бензинӣ. Боковой бетман, передний задний парктроник, 4 баллонаш дар ҳолати хуб. Нигоҳ кунед бардаро. Дискҳои фасон задаган. Мошинчара бисёр расход кардаган. Рихлбоша бинед. Гарани хушрӯзеб шудаган. Ина бардаро видео архив мошин. ҳолати салонша нишон медиҳем, марҳамат. 4дар24 дӯсту, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ҳолати салони мошин. Салон кожа, чихол кашидагӣ, ҳолати пешаш. Боковой бетман. Боковой ҷамъ меша, ҳами сидения, лифт сидения. Сиденияҳо м не бардор. Мультирул ду тарафа 116 000 км, липсток, 3 режим вожденӣ, хрустални кадаган бардаро, ҷойстик, обогрев охлажденӣ, старт-стоп бо монитор дорад. Климат контролш ҳаст. Нархи мошин бардаро 138 000 сомон нархи охираш. Лайкҳоро фаромӯш накунед, ба саҳифаи мо обуна шавед.